Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба 1060 лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати Шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати Шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. Доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати Шифофармо харидорӣ кунед. Барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони UFC дар вазни 57 кг Дэвисон Фигейредо баъди ғалаба дар муҳориба зидди Брендон Морено гуфт ки чорум муҳориба зидди Морено мехоҳад. Аммо баъди 2 рӯз ӯ фикрҳои худро дигар кард ва гуфт ки рақиби навбатии худ киҳоро дидан мехост. Биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Вақте ки Брендон ғолиб шуда буд, ӯ ба ман имконият додан намехост. Ӯ боз бо ман ҷангидан нахост. Як кор рух дод ва барои ҳамин ӯ ин муҳорибаро қабул кард. Агар ки Морено якчанд моҳ рафтори хуб куна, шояд ки ман ба ӯ имконият диҳам. Агар ки не, пас ман бо Кайкара Франс вохӯрдан мехоҳам. Аён аст ки ман бо ин шахс ҷангидан мехоҳам. Ман ӯро ба нокаут рӯй кардан мехоҳам, чунки ӯ Коди Гарбрандро ба нокаут рӯй кард. Барои ҳамин ӯ шахсе ҳаст ки ман ӯро ба нокаут рӯй кардан мехостам. Бо Коди Гарбранд ман дигар ҷангидан намехоҳам. Ҳозиражда диққати маро муҳориба зидди Кайкара Франс ҷалб мекунад, гуфтааст Фигейредо. Ва дӯстон, баъди ин суханҳои чемпион, Кайкара Франс ба ӯ ҷавоб дода чунин навишт. Чемпион суханҳои беҳтарин гуфт: биёед ин корро ташкил мекунем. Любой вақт ва дар любой макон ман тайёрам, Дэвисон, навиштааст Франс. Ва дӯстон, баъди ин суханҳои Кайкара Франс, ҷангвари бебоғ ва рақиби навбатии Кайкара Франс Аскар Аскаров дар ин суҳбат даромада ба Кайкара Франс таҳдид карда чунин навишт: ман Кайкара Франсро мекушам ва баъди он сазовори муҳорибаи унвонии худ мешавам, навиштааст Аскаров. Кайкара Франс бошад дар ҷавоб ба Аскаров чунин навишт: бесаброна интизорам ки туро ба нокаут рӯй кунам, навиштааст Франс. Ва Аскаров боз ба ӯ ҷавоб дода чунин навишт: амма бошум бесаброна интизорам ки хайпи туро хомӯш кунам ва сатҳи ҳақиқии туро нишон диҳам, навиштааст Аскаров. ва дӯстон, бояд гуфт ки вазни 57 кг дар ҳақиқат хеле вазни конкурентӣ ва шавқовар шуда истодааст. Буд вақте ки UFC ин вазнро маҳкам кардан мехостанд, аммо Генри Сехудо ин вазнро наҷот дод. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Кайкара Франс ва Аскар Аскаров рӯзи 26 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва бо эҳтимоли калон ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд ва рақиби чемпион Дэвисон Фигейредо шуда метавонад. Дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғалаба ба даст оварда метавонад? Фикротонро нависед. Мо боша мегзарем ба дигар хабар. имрӯз хабар пайдо шуд ки чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов, ки чанд рӯз пеш ба бемории COVID-19 гирифтор шуда буд, сиҳат шудааст ва аз карантин баромад. Хотиррасон мекунем ки ӯ чанд рӯз дар карантин дар Сингапур дар ҳуҷраи меҳмонхона қарор дошт. Акнун ӯ сиҳат шуд ва боз ба корҳои худ баргашт. Ногуфта намонад ки Нурмагомедов рӯзи 29 январ дар Амрико шаҳри Майами аввалин турнири худ Eagle FC 44-ро мегзаронад ва дар ин турнир яке аз варзигарони машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Рақиби ӯ боша варзигари амрикоӣ Зек Зейн мешавад. Якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи дар интервюи охирони худ гуфт ки оё ӯ тарз дорад ки пеш аз ӯ Конор Макгрегор метавонад ки барои камарбанд муҳориба гузаронад. биёед суханҳои Гейҷиро гӯш мекунем. намедонам, ман ҳатто оиди ин чиз гап задан намехоҳам. Ягона сабабе ки ин чиз проблема шуда метавонад, ин сабаб шумоин журналисто. Шумо доимо оиди ӯ мепурсем ва оиди ӯ гап заданро идома медиҳед. ман мефаҳмам ки шумо кори худро иҷро мекунед, аммо шумо бо ин корҳои худ ба Конор таърих месозед. Макгрегор ҳозир фаъол нест, ӯ пои шикаста дорад ва барои оне ки ӯ пеш аз ман барои камарбанд меҷангад, бояд боварӣ надошта бошед. шумо журналисто бояд ростқавл бошед ва бояд донед ки кори дуруст чӣ гуна бояд бошад. барои ҳамин шумо бояд коре кунед ки чунин корҳои ноадолатона рух надиҳад, гуфтааст Гейҷи.
ва дӯстон бояд гуфт ки чанд муддат пеш худи президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки аввал муҳорибаи Геҷи ва Оливейра баргузор мегарда ва баъд оиди дигар чизҳо гап зада мешавад. барои ҳамин дӯстон муҳорибаи Геҷи ва Оливейраро интизор мешавем. шаби гузашта яке аз журналистҳои машҳур Андреас Хейл қайд кард ки пулҳои коркардаи ҳамаи иштирокчиёни турнири UFC 270 25 маротиба аз пулҳои коркардаи Тайсон Фюри ва Деонтей Уайлдер камтар аст. пулҳои коркардаи ҳамаи ҷангоарони UFC 270 $1 миллион 800 000 доллар аст. яъне дӯстон 22 ҷангоари UFC ки дар турнири UFC 270 баромад карданд, маблағи коркардаи ҳамаи онҳо $1 миллион 800 000 долларро ташкил медиҳад. а пулҳои коркардаи танҳо Тайсон Фюри ва Деонтей Уайлдер боша $50 миллион. $30 миллион Тайсон Фюри кор кардааст, а рақиби ӯ Деонтей Уайлдер боша $20 миллион. ва хел дар охир навиштааст ки акнун ба ма гӯянд ки маоши ҷангоарони UFC проблема ҳаст ё не. ва дӯстон бояд гуфт ки дар ҳақиқат ин хеле кам аст ва барои ҳамин Нгану аз UFC рафтан мехоҳад. ба фикри худи шумо дӯстон, маоши ҷангоарони UFC кам аст ё ки соз аст? метавонед фикротонро нависен. ситораи UFC Ҳамза Чимаев ки айни замон дар Таиланд дар толори Тайгер Муай-Тай омода шуда истодааст, як наворе гузошт ки дар он навор дида мешавад ки ӯ шарики спарингии худро ба нокдаун равон кард ва ба Гилберт Бёрнс муроҷиат кард ки барои мурдан тайёр шав. ва бояд гуфт ки айни замон маълум нест ки муҳорибаи Чимаев ва Бёрнс баргузор мегарда ё не. худи Гилберт хабар дода буд ки гуфтушунидҳо рафта истоданд ва шояд ки ин муҳориба баргузор гарда. чемпиони AMC Fight Night Владимир Миниев гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай гузарондан мехост. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. бояд ғолиби муҳорибаи Шлименко ва Одиловро интизор шавем. ман аз рӯи шартнома дар соли 2022 бояд камарбанди худро дар ташкилоти AMC Fight Night ҳимоя кунам ва ҳозирашда барои ма дар турнири якҷояи AMC Fight Night ва Eagle FC ба хотири ёдбуди Абдулманап Нурмагомедов ки тирамоҳӣ баргузор мегарда баромад кардан шавқовар аст, гуфтааст Миниев. ва дӯстон бояд гуфт ки муҳорибаи Шлименко ва Фаридун 100% мешавад ё не, ҳозирашда маълум нест, чунки Шлименко осеб гирифтааст ва ман фикр мекунам ки агар муҳорибаи онҳо баргузор нагарда, пас мо шояд ки муҳорибаи ду чемпион Фаридун Одилов ва Владимир Миниевро бинем, чунки Шлименко зидди Магомед Исмаилов тобистонӣ муҳориба дорад. дӯстон, худи шумо муҳорибаи Фаридунро зидди кӣ дидан мехостен? зидди Шлименко ё Миниев? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозидид хонаободу сарбаланд бошед.